дар ноҳияи восеъ мисли дигар гӯшаву канори кишвари маҳбубамон тоҷикистони соҳибистиқлол бо шукргузорӣ аз дастовардҳои беназири даврони истиқлоли давлатӣ дар тамоми самтҳои ҳаёти ҷомеа иди байналмилалии наврӯз ва соли нави аҷдодиамон бо хушнудиву шодмонӣ таҷлил карда шуд. маркази ҷашнвораҳои наврӯзӣ боғи истироҳатӣ симои идона ба бар намуда дар баробари рақсу бозӣ ва сурудхонии кӯдакон ин ҷо аз ҳамаи деҳотҳои ноҳия намоишҳои ҳунарҳои мардумӣ маҳсули ҳунарҳои дастии ҳунармандони маҳаллӣ пешкаши иштирокчиён гардонида шуданд. дар воқеъ тоҷикон ҳамчун мардуми ориёӣ дар масири таърихи зиёда аз 6000-солаи худ наврӯзро бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн мегирифтанд ки он далели кӯҳанбунёд будани мардуми тамаддунофар ва фарҳангсолор будани тоҷикон омили пояндагии миллати сарбаланди мо дар шароити равандҳои ҷаҳонишавӣ мебошад. дар қисмати расмии чорабинии наврӯзӣ дар майдони марказии варзишии ноҳия бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва намояндаи раиси вилояти хатлон раиси ноҳияи восеъ сокинони ноҳияро бахшида ба иди байналмилалии наврӯз табрик намуданд. дар маърузаи намояндаи ҳукумати тоҷикистон зикр гардид ки таҷлили бошкӯҳи ҷашни наврӯз ва макони байналмилалӣ касб намудани он дар баробари эҳёи арзишҳои дигари моддию маънавии мо тоҷикон аз ибтикороти наҷиб ва сиёсати фарҳангии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон буда барои муаррифии шоистаи давлату миллати мо дар арсаи ҷаҳонӣ заминаи мусоид фароҳам овардааст. сипас баъди баромадҳои расмӣ дар қисмати фарҳангии чорабинии наврӯзӣ барномаи саҳнавии омоданамудаи кормандони бахши фарҳанги ноҳия пешкаши сокинони ноҳия гардонида шуд.